ҳарфхӯрак, камтар сабр кун. ҳозир бум ояд, дарсамонро сар мекунем, ба то ҳарф мехӯронем. панда, лабай. ман дирӯз дар китоби буро мехонем як ҳарфи навро дидам. ҳарфи нав ба и тамоман монанд аст. ба и? бале, ба и монанд асту, лекин дар болояш як хатча кашидагӣ. ғалат шудагист. панда, лабай. дар китоб ғалат намешавад. ин ягон ҳарфи нав будагист. ана ба миёни ге якта хатча кашидем, ғе шуд ку. ҳарфи нав бошад, иғ мешудагист. Не, бояд аз бум пурсем. хайр, рафтем аз бум мепурсем. бум ҳозир аз мактаб худаш ба инҷо меояд. хайр, ин тавр бошад, сабр мекунем. гӯш кун. лабай. биё бозӣ мекунем. чӣ бозӣ? ягом чӣ фикр мекунем, мебофем, эҷод мекунем. ман розӣ, биё чашмонамонро мепӯшему, фикр мекунем. панда, лабай. биё ба бобоям телефон карда мепурсем. майлаш, занг зада пурс. ҳозир. ана телефон. бобоҷон. салом бобоҷон. салом ширинаки бобо, дар куҷоӣ? дар назди ҳарфхӯрак. бисёр хуб. чӣ гап, ягон савол дорӣ? бале бобоҷон, мо бо як ҳарфи нав шинос шудем, лекин шаклаш ба и монанд аст. дар болои сараш хатча дорад. ин ҳам ҳарфи и аст. ҳарфи и? магар дар алифбо ду то ҳарфи и мешавад, не, и хатчадорро и дароз мегӯянд. ин ҳарф бо шиддат талаффуз мешавад. масалан чӣ хел? масалан чи, ки, офтоби, моҳтоби, дӯстӣ. и дароз бошад, дар охири калима мешавад. ту кӣ? ту кистӣ? бубахшед бобоҷон, ин манам, панда. дуруст гуфтӣ, панда. и дароз фақат дар охири калимаҳо меояд ва бо шиддат талаффуз мешавад. кани, кисти, зардолӯи, моҳтобӣ. офтобӣ. дуруст гуфтӣ, панда. офтобӣ. хайр, саломат бошед бобоҷон. хайр. то ҳам саломат бошӣ, беҳудагардӣ накунед. хайр, нағз монед. хайр. боз беадабӣ кардӣ, панда. кӣ? ман беадабӣ кардам? ту телефонамро аз дастам кашида гирифтӣ. хайр, мебахшӣ. ҳарфхӯрак. бум. ман аз заргӯшак узр мепурсам. беадабӣ кардам. заргӯшак, мебахшӣ. дигар намекунам. чӣ ин қадар и мегӯед? мо имрӯз ҳарфи нав омӯхтем. и дароз. офарин. бо шиддат талаффуз мешавад. олиҷаноб. фақат дар охири калима меомадааст. шумо аллакай доно шудаед ку? ҳамаашро ёд гирифтед ку? фақат аз китоби буро мехонем, ҳикояча хондаам мондаасту халос. боз як кори дигар мондааст. ҳарфхӯрак гурусна шудааст. ба вай ҳарфи и
лозим. рост шумо аллакай босавод шудаед. ана ҳарфҳоро гирифта ба ҳарфхӯрак хӯрондан гиред. ҳозир ман мехӯронам. кани заргушак ана ҳозир и ана ҳарфхӯрак. ч и чи акнун навбати ман. марҳамат. кани ҳозир дӯстам. кани дӯстам кани ана ин ҳарфро бигир. к и ки заргушак ки акнун навбати ман яктарафист. оҳиста оҳиста ҷанг накунед. ҳозир дар ин ҷо ҳарф бисёр будааст. м и ми заргушак акнун навбати ман. хош ана ҳарфхӯрак дӯстам. ана с и си офарин. акнун навбати ман. кани дӯстам. ана кани вой якбар дигар. боз ҳозир ана ҳозир мебинем ки чӣ мешавад. ҳозир мебинем. ч и чини акнун навбати ман. заргушак косаи чини. ана марҳамат. навбати ман. ҳозир дӯстам ҳарфхӯрак. ана дӯстам. нини ман як чистон медонам. кани бигӯй. чини нини бини каҷ. ман ҷавобашро мегӯям. кани ин нахут аст. бале дуруст ёфтӣ. ман дӯстам се номи зардолуро аз ёд медонам. ана ҳозир ҳар сеашро тайёр карда ба ҳарфхӯрак мехӯронам. марҳамат. ҳарфхӯрак тайёрӣ. ҳозир дӯстам. ҳозир ана ҳарфхӯрак. инро хӯр. ҳозир боз ҳарф меорам. хош ҳозир исто. ана дӯстам. ана ҳозир боз ҳарф медиҳам. ҳозир боз ана чӣ хел ҳарфи зебо. ана дӯстам гир. ҳозир боз ҳарф медиҳам. ҳозир ана дӯстам ҳарфхӯрак. ана дӯстам кани ана зудтар ана дӯстам. чӣ мешуда бошад. боз ҳарф ҳаст. ҳозир дӯстам. ана
дӯстам ҳардуяшро якбора хӯрда метавонӣ кани метавонистааст метавонистааст заргӯшак кани боз зудтар боз ду ҳарфи дигар ҳарфи дигар кани ана боз ду ҳарфи дигар ана боз кани ҳардуяшро якҷоя ҳуппи кара хӯр метавонистааст моҳтобӣ мирсанҷалӣ бинигорӣ исто навбати ман ҳоли исто заргӯшак як бор такрор кунем моҳтобӣ мирсанҷалӣ бинигорӣ офарин акнун навбати ман навбати ту заргӯшак кани ман 4 то номи зардолуро медонам кани ҳозир хош бинем кани ана о ҳарфхӯрак бо ҳарфҳои пешина чӣ мешаванд офарин инашро ҳам гир хош хурмоӣ субҳонӣ офарин дутои дигараш ҳарфи и дароз надоранд хош кадомҳо будиянд ҷавпазак қандак офарин заргӯшак хош гӯш кунем кани дӯстам ҳарфхӯрак ту сер шудӣ шикамчаат пур шуд ана маълум аст ки сер шудааст акнун ҳикояча мехонем хош гузашта шудем офарин панда офарин ана бу медонам ана офарин панда хош гузашта мешинем ва бо диққат гӯш мекунем хош гулбибӣ тоқӣ медӯзад тоқиҳои тоҷикӣ боре вай барои боқӣ тоқӣ дӯхт гулдӯзӣ кард зардӯзӣ кард нақшу нигораш суғдӣ буд марворидаш бадахшӣ чоргулакаш хатлонӣ пӯпакаш зарафшонӣ матоаш шоҳӣ буд тоқӣ ба боқӣ писанд омад вай шодӣ карду гуфт кӣ дорад ин хел тоқӣ дорад танҳо боқӣ зардӯзӣ ҳам гулдӯзӣ ба сар мемонам онро дар рӯзаки наврӯзӣ панда лабай заргӯшак дар сари ту тоқии тоҷикӣ пайдо шудааст ана гулдӯзӣ зардӯзӣ бадахшонӣ хатлонӣ зарафшонӣ суғдӣ наврӯзӣ 7 ҳунар дар як тоқӣ муборак шавад ташаккур акнун аз ма қарздор ман барои шумо мерақсам марҳамат ташаккур офарин панда аҳсан ба ту ташаккур ин исҳозро бин ии дарозро бин и роҷи расму роҳест иро ба сар кулоҳест иро набар зи хотир и меёбад охир офарин шумо бо ҳарфи и дароз шинос шудед бале офарин хуш бачаҳои азиз шумо ҳам ҳарфи и дарозро шинохтед офарин шумо ҳам бо ҳарфи и дароз якчанд ҳиҷо ва калима навишта бурро талаффуз кунед хайр бачаҳои азиз хайр